салом дӯстон, шумо ба бозиҳои Феликс дар Барселона аҳамият додед? Ба назар дастаи хави суперситораи нав дарёфтааст. Имрӯз оиди муваффақияти ҳамлагари португалӣ дар Барселона ҳарф мезанем ва ояндаи ӯро пешгӯӣ хоҳем кард. Лайки ройгуна зер кунед ва мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. гузариши Жоао ба Барселона бо талоши зиёди агенташ Хорхе Мендеш амалӣ шуд. Маълум буд ки Феликс моҳи июн тарки Атлетико кардан мехост, чун дар нақшаҳои Диего Симеоне рост наомада буд. Дар умум вақти ками бозӣ ва 34 голу 18 ассист дар 131 бозӣ сабаби асосии норӯзигии бозингар буд. Барои Феликс ба Бенфика 127 миллион евро пардохт шуда буду интизориҳо аз Жоао калон буданд. Ояндаи ӯ зери сол қарор дошт, чунки дар Челси ҳам ноком буду ягон даста талабгораш нашуд. Моҳи январ интервюи додаи Феликс ҳамаро тағйир дод. Ӯ аз хоҳиши бозӣ дар дастаи Барселона гуфт ва илова ҳам кард ки ин орзуи калони ӯ ба ҳисоб меравад. Баъди он интервю хави сараввал бартариро ба трансфери Бернардо Силва ва Жоао Кансело дода буду. Характеристикаи ҳамлагари ҷавони португалӣ дар охири рӯйхат монд. Аз тарафи дигар Хорхе Мендеш тавонист ки барои ба ҳақиқат табдил додани орзуҳои Феликс муваффақ шавад. Ҳамин хел дар рӯзи охири равзанаи трансферӣ ё Феликс бозингари Барса мешуд ё ба як дастаи дигари арабӣ мегузашт. Касе варианти боқӣ мондан дар Атлетикоро баррасӣ намекард. Новбаста аз норӯзигии хави дар оғози гуфтушунид, акнун ӯ дарк намуда истодааст ки қарори ҷалби Феликс ба даста хело ба маврид шуд. дар ду бозии нахуст 3 гол, 2 ассист ва 2 маротиба беҳтарин бозингари дидор эълон гардид. маҳз дар ҳамон бозиҳо Барселона ҳам дар Ла Лига комёб шуду, ҳам дар Лигаи Чемпионҳо бо ғалабаи дидание мавсимро оғоз кард. Новбаста аз бозиҳои охири Барселона, ягон футболбозиро дар ёд доред ки мисли Феликс ҳам мутобиқ ба даста шаваду ҳам чунин натиҷаҳоро нишон дода бошад. Тибқи ақидаи коршиносон, футболбоз бояд худро дар майдон роҳат ҳис кунад ки ба ҳадафе расад. Дар Атлетико ҳамин мушкилии асосӣ буд ки футболи Диего Симеоне қолабӣ буд. Феликс тавонист ки аз рӯзи аввал худро дар Барса нишон диҳад, коре ки дар Атлетико надида будем. Ба ӯ стили кории Диего Симеоне писанд нашуд. Чемпионати Англияро беҳуда рақобатпазир ва тезҳаракат намегӯянд. Дастаи лондонии Челси Феликсро барои мавсиме иҷора гирифта буд, вале Жоао дар бозии нахусташ корти сурх гирифтуд. Дар сархати расонаҳои англисӣ бо критикаҳои зиёд ба нашр баромад. Барса хонаи наваш шуд. Ханда дар лаб, заҳмат дар майдон ва голҳои зебо. маҳз аз ҳамин ҳолатҳо Феликс ҳарф зада буду орзуяшро мекард. бозии муқобили Реал Бетис барои Жоао олӣ гузашт. ӯ 64 дақиқа дар майдон буду. голи дебютиашро ҳам ҳамон бозӣ ба қайд гирифт. фарқ надорад бо кадом роҳе набошад, асосу худро аз нав кашф намуда истодааст. дар ҷаримагоҳи рақиб озодона ҳаракат карданд ва аз кунҷи душворгузар ҳам тӯбаш вориди тури дарвозаи рақибон шуд. пасҳои дақиқи Феликс 93%-ро ташкил медиҳанд. соли гузашта ҷароҳати Дембеле сабаб шуда буд ки Фати бештар вақти бозӣ гирад. ҳамон вақт хави дар ҳамлаи канори даста Гавиро истифода мебурд. ҳамин хел даста новбаста аз мушкилоти ҷойдошта тавонист ки ҷоми Ла Лигаро пас аз солҳо ба даст орад. натиҷаҳои соли қаблии даста аксаран ғалабаҳои минималӣ буданду стили бозӣ ҳимоявӣ менамуд. ана имсол бошад, ҳолат куллан тағйир ёфтааст. Жоао Феликс аз ин ҷо буданаш хушҳол аст. ӯ дастаро дӯст медорад ва умедворам ки Феликс дар ҳамин сахт бозиро идома медиҳад. ояндаи Феликс чӣ мешуда бошад? Саволи беҷавоб, зеро агар ҳунари Феликс давоми мавсим рушд намояд, Барса ӯро нигоҳ доштан мехоҳад, вале нархи бозингар аз 100 миллион евро ҳам зиёд шудааст ки дар кисаи Барса ин қадар маблағ буданаш амри маҳол аст. эҳтимолан боз ӯро иҷора мегиранд, вале шомил шудани Витор Роке ба ҳайат моҳи январ ҳолатро метавонад ки иваз кунад. ӯро месанҷанд ки то куҷо дар муҳити нав одат мекунад. шартномаи Феликс бо Атлетико то соли 2028 тамдид шуд. агар натиҷаҳояш беҳтар шавад, аниқ ки талабгоронаш ҳам зиёд мешаванд. акнун навбат ба шумо дӯстон. ҳунари Феликсро дар комментария баҳо диҳед. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ, хайр.